Ассалому алайкум, уста. Бачам омадӣ? Нағзи, устаҷон, тинҷи. Шукр, шукр, шукр. Биё, бачам, биё, бачам. Як кам тарак навот овардум тона. Чой кути менӯшем. Навот овардӣ? Ҳо. Нағз кардӣ. Навот овардӣ охир? Ҳо, ҳо, ҳо. Ку ҳами одами навотхӯр? Не, ин навотҳоро ман дар ҳамин тори калла мезанам. Эй бача, шумо як чиз фикр намекунед, ки ман ҳамин дар ҳамин сину сол ҳамин либосҳои тунама худам бишӯ? Не, ҳо, ака ҳозир дастомам бақувват шидагӣ. Не ки нахо ҳамин либоси тунама худам бишӯ. Отаҷон, ин проблема ҳалшаванда. Ҳамин проблеми шуморо ман ҳозир рафта ҳал мекунам. Ҳо? Ҳозир рафта дар кортон ҳал мекунам. Бача ҷонум, эй. Охи ту беҳуда илми олӣ надорӣ, бачам. Ай, бигӯр. Хайр. Дар бача ҷонум, эй. Роҳати дунё зану дандон бувад. Ҳай безану дандон ҷаҳон зиндон бувад. Ин отаҷон, проблеми шуморо ҳал кардем. Чӣ, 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 бача? Проблеми шумо ҳал шид. Ҳа? О. Ай, дар бача ҷонум, эй. Худо тузам, бачам. Дурунида ҳеҷ ке нестай ку? Отаҷон, дурунида ки не, дурунида чӣ мешавад? Чӣ мешавад? Чӣ либосотон меандозем? Иҷада мешавад тоза мекунам. Ана иҷада қоқ мекунам. Ана иҷа гирифта бурда утюг карда мепӯшем. О? Ҳо. Мегуфтанд, не ки ман бовар намекардам. Чӣ нукта? Мегуфтанд, ки ҳамин илм азалиай. Дар ҳаёт ақл омӯхтан дар кор. Баро додарту файро кун. Баро. Баро додарту файро кун. Эй роҳати дунё зану дандон бувад. Бе зану дандон ҷаҳон зиндон бувад. Эй. Ота? Омадӣ, бача? Файро кардам ди. Ҳо, ҳо, бача. Дурун тар бидурун. Биё, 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 дурун бидурун. Бача мей. Лабай, ота. Ами як чиз мегуфтанд, не ки ман бовар намекардам. Хай. Мегуфтанд, ки бузургӣ ба ақл аст, на ба сол. Якам ба ягон беақлӣ кард чӣ? Ӯро ман бед мегӯм, ӯ туд мефаҳмад. О. О. Бо хондагӣ. Маълумоти олӣ дорад. Гӯш кун. Эй бача. Мегӯм, ки дар ҳамин сину сол ҳамин хонаву дару нахо, ки ҳозирам мо буровам. О, рост мегӣ, ота? Не, ака дастон бо қувватай. Руфта метонам. Не ки нахо, ки мо буровам. Айб, э, айб. Ҳо? Ин мардум мефаҳмад чӣ мегӯяд? Чӣ мегӯяд? Ҳамин проблема ҳамия? Ин ҳамия. Ман худам ҳал мекунам. Э, бача. Нахо, ки ба хонаву дару ту буровӣ. Ота. На худат мерӯӣ, на ман. Ана ҷура, ин на вазифаи таю, на вазифаи ман. Рост мегӣ? Ана вақте ки кампири очат буд, ана ин проблема набуд. Проблема ҳамия? Ана ҳамия, бача. Ман худам ҳозир ҳал мекунам. Ай худам намонӣ, ота. Ин ҳозир. Ман мерам, ақфи ҳамин кор мешавам. Барори кор, бача. Роҳати дунё зану дандон бувад. Бе зану дандон ҷаҳон зиндон бувад. Ота! Лабай, бача. Ота, проблема ҳал. О? Хандо тизам ку. Ина. Ҳамин? Анами, ота. Ман ин хартуми филу чӣ кор мекунам? Ота, ин хартуми фил нест. Ин чангкашака, чангкашак. О. Монторида. Ин, ота. Баро хоҳарту файро кун. Хоҳарту файро кун. Гулчито? Ту рози бениёз, эй. Ин охи қадр додаи ақл не? چرا که خواهرتا؟ لبه تا جان. بیا دختر جان. لبه تا جان. بشین. اینم اکوات. دو تا مرد کای کلانا نکد. پوک. بامبوک. چی با تا جان؟ ای دختر جان ای. سین سال مرا نگاه کن. در این سین سال باید یک کسی باشه که آخه یک آب طهارت گرم کنه، یک کسی باشه که یک چای بجوشانه. انا وقتی که کمپیری آچد بود، انا این پرابلم ها نبود. زیغ نشوید تا جان، تمام. بعد 5 دقیقه من خودم پرابلم را حل میکنم. حل میکنی دختر؟ ای ها تا جان. های در دختر جان می. آخه راحتی دنیا زن و دندان بود. های به زن و دندان جهان زندان بود. او تا جان؟ آه به دختر جانم آمدی؟ همه هر شد تا جان این آوردم. چی ای؟ ایدا تا جان آور میدازی؟ مبنی 5 دقیقه در جوشونده میتیه. آه؟ آه. ایجی بیا. همه گوش کی باشه آدم میشنیده. آه؟ آه تا جان. گوش کی باشه آدم میشنیده. نه که فهمیدن تماما چیزی دیگه بده. ایرمان بالای همیده. نه تا جان. انا که برای هر دو اکت بگی ایجا بیار. هر دشونه؟ ختم بیا. مالی تا جان. بی زن و دندان جهان زندان بود. لبای اوتا. لبای. این همه چیزای آوردگی تان یروندای. یرونده رو میدونه چیه؟ چیزه؟ نمیدونم. این همه یک چیزه که به مزه دهت میمونه نه که تو توف میکنی. انا همو یرونده. چون که انا همون چیز تو در کار نیست. گوش کنی. یا یگان زنه که آچه گفته خانه میارن یا که من میرم پیش آچه تان.